Имшаб channel. Салом алейкум, тамошобини азиз. Ин аст барномаи имшаб. Стоп. Муборис, дар оғози барнома саросима шудан зарурат надорад. Як баъдан бекоргардон оғоз кардан ин мумкин нест. Наварбардорон ҳастанд. Коргардон дар сари барнома буданаш ҳатмист. Оҳиста саросима нашуда оғоз мекунем. Рафтем. Тамошобини азиз, ин аст барномаи имшаб ва меҳмони имрӯзаи мо коргардони шинохтаи тоҷик Мухиддини Музаффар. Чеҳраок шуд. Оғоз мекунем. Имшаб. Ҳамон вақту соат, ҳамон макон, замон фақат дигар шуду халос. Ин аст барномаи имшаб. Бо шумо Борис Усмонов оғоз мекунем аз бахши хабарии мо. Фарух Амонатов, шомодбози маъруфи тоҷик, дар як моҳ ғолиби 2 мусобиқаи байналмилалӣ гардид. Шаҳди пирӯзиро дар ҷумҳурии Ӯзбекистон чашид. бениҳоят болаззат буд ба фикрам. ӯ дар мусобиқаи байналмилалӣ мақоми аввалро соҳиб шуд. Бояд бигӯем ки ин дуввумин пирӯзии шомодбози тоҷик дар ин нави мусобиқа ба шумор меравад. Дар ин мусобиқаи байналмилалӣ 118 шомодбоз ширкат доштанд. Фарух Амонатов, устоди бузурги шомоти тоҷик, дар пирӯзии дуюм ғолиби ҷоми Евроосиё ва ҳамзамон ба гирифтани маблағи $30,000 мушарраф гардид. шаҳди ғолибиятро аллакай ҳамагон чашиданд. шаҳди маблағи на он қадарам зиёд, як $30,000-ро ман фикр мекунам ки ҳамроҳ мечашем. Фарух Амонатов муроҷиат мекунам ба шумо ва мо ба ҳамроҳи тамошобинон як қарсаки гарм мезанем барои шумо ва мегӯем ки шод аз он ҳастем ки чунин нафарон ҳастанд дар диёри азизи мо. давом метиҳем. хабари навбатӣ пайвастагӣ дорад босам бо варзиш. боз 5 варзишгарони тоҷик рохат ба Олимпиадаи Рио 2016 гирифтанд. муҷизани тоҷик Анвар Юнусов дар мусобиқаи ҷаҳонии оид ба бокс дар Озарбойҷон ҷараён дошта ба даври финалӣ рохат ёфт ва соҳиби рохат ба бозиҳои Олимпиадаи Рио 2016 гардид. ман табрик мекунам Анвар Юнусовро. варзишгари дигари тоҷик Даврон Атабоев дар мусобиқаи байналмилалӣ оид ба варзиши сабук ки дар Қирғизистон доир гашт, масофаи 200 метрро дар зарфи 20-50 сония тай намуд. ин натиҷа ба ӯ имкон дод ки меъёри муқарраршударо иҷро кунад ва соҳиби рохат ба Рио 2016 гардад. ташаккур барои шумо низ. инчунин паҳлавони тоҷик Муҳаммадмурод Абдураҳмонов дар риштаи дзюдо ҳуқуқи ширкат дар Олимпиадаро ба даст овард. ду варзишгари дигари кишвар Анастасия Тюрина ва Олим Қурбонов низ бо маҳорати волои худ ҳуқуқи иштирок дар бозиҳои тобистонаи Олимпии Рио 2016-ро пайдо намуданд. ин ду варзишгар дар мусобиқоти шиноварӣ бо тарзи озод ба масофаи 50 метр ширкат меварзанд. ба ин тартиб то имрӯз 7 варзишгари Тоҷикистон ба ҳаққи иштирок дар Олимпиадаи Рио 2016 мушарраф шудаанд. гурзандози машҳури тоҷик Дилшод Назаров аз байни варзишгарони Тоҷикистон аввалин шуда соҳиби рохат гардидааст ва баъдан паҳлавони тоҷик Комроншоҳи Устопирён ки меҳмони мо буд, дуюмин нафаре буд ки дар риштаи дзюдо рохат ба Олимпиадаи Рио 2016 ёфт. ман ҳамаи шуморо умуман табрик мекунам ва мегӯям ки ҳоло ҳам вақт ҳаст барои дигар варзишгарон ки рохат ёбанд ба ин олимпиада ва парчами Тоҷикистони азизи моро боло бардоранд. мо танҳо ғолибият ва медалро интизорем ки аз металли тилло аст. хабари навбатӣ. Дэвид Фронзуни, филмноманависи маъруф, барандаи ҷоизаи Оскар ки машҳуртарин филмҳое ки ин нафар таҳия кардааст «Гладиатор» мебошад, тасмим дорад дар асоси достони Мавлоно Ҷалолиддин Балхӣ сценария бинависад. Фронзуни эълон кардааст ки нақши Мавлоноро дар ин филм, бале бисёри нафаро интизор ҳастанд ки кӣ бозӣ мекунад. дар ин филм нақши Мавлоноро бозӣ мекунад Леонардо Ди Каприо.
бале бисёр нафар фикр мекунанд ки Титаник мешавад. Не, Титаник нест, аниқ ман барош мегӯям. Ва нақши Шамси Табрезиро ки бозӣ мекунад? Роберт Дауни Хурдӣ. Ана шавқовар аллакай. Фронзуни мегӯяд: Мавлоно мисли Шекспир аст. Ӯ шахсияте аст бо истеъдоди фавқулода, ки барои башарият азизу гиромӣ аст. Китоби Маснавии маънавии Ҷалолиддин Балхӣ бо чандин забонҳои дунё тарҷума ва дастраси хонандагон гардидааст ва аз ин бузургиву фазилати дониши Мавлонои Балхӣ дарак медиҳад. Ин афрод ҳамеша арзиши кашф карданро дошт ва мо дар филми худ ҳаракат мекунем, ки онро ба пуррагӣ ва равшан барои тамошобин пешниҳод намоем. Мо интизор мешавем ин филмро, вале аксарият вақт ман аллакай аҳамият додам, ки бисёр коргардонҳои форс забон ба ин масъала нигоҳи на он қадар ҳам хуб доштанд. Вале ба ҳар ҳол ман мегӯям, ки барои ман шавқовар аст тамошо кардани ин филм, зеро ки дар ин филм нақшро кӣ бозӣ мекунад? Леонардо Ди Каприо, боз Роберт Дауни Хурдӣ. Интизор мешавем филмро. Худи ҳозир нафари навбатие ки меҳмони мо мегардад, ин нафар соҳиби ҷоизаи Оскар аст. дар даруни нохунак машғул кардаист. мо умед мебандем ки соҳиби ҷоизаи Оскар мегардад. ин нафар коргардони шинохтаи тоҷик Мухиддини Музаффар баъд аз чанд сония моро ҳамроҳӣ мекунад. бо мо бошед. Имшаб. шом бахайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон. Ин аст барномаи Имшаб дар ин шоми воқеанам пурфароғат. имрӯз меҳмони барномаи мо коргардони шинохтаи тоҷик, директори муассисаи давлатии сухтсинамо, нафаре ки коргардонӣ кардааст филмҳои беназири тоҷикиро, ки яке аз машҳуртарини филму филми Паймон мебошад, филми Ормонҳо ва филме ки аллакай фикр мекунам дар ҳамаи лавҳаҳои таблиғотӣ дар ҳамаи кунҷу канори мамлакати мо дидед. Инам бошад филми 12 соли интизорӣ ва ин нафар ном дорад Мухиддини Музаффар. салому алейкум. Салом, шом бахайр. шомиз бахайр бошад. Ман шуморо хушомадед мегӯям ба студияи мо. ҳар як нафаре ки ба барномаи Имшаб меҳмон мешавад, бешубҳа як хосияте дорад, ки ин хосият пайвастагӣ дорад бо истеъдод дар дилхо соҳаи фаъолият. ва имрӯз истеъдоди волои шуморо меҳмон кард ба барномаи мо ва гуфтам мумкин аст, ки имрӯз дар фазои кинои тоҷик пешсафтарин, аламин тавр хоксор накарда гуфтам. ташаккури зиёд. Ман қаблан ба ҳама салом мегӯям, ба ҳамаи он нафароне ки мухлиси ин барнома ҳастанд. чун ҳар вақта ҳаст саҳифаи расмии мо дар Facebook ва дар дигар саҳифаҳои иҷтимоӣ ва дар он ҷо саволҳо мешаванд барои меҳмони мо ва мо ҳар ҳафта масалан акси ин ён меҳмоне ки мешавад дар ин ҳафта мемонем ва баъдан мухлисон, ҳаводорон, шояд то якандуза мунаққидон саволҳои худро пешниҳод мекунанд барои қаҳрамони барнома. имрӯз барои Мухиддин низ ман фикр мекунам саволҳое ҳастанд, ки саволҳои то якандуза баъзи саволҳо шояд агар аз лиҳози маъно гӯем на он қадар ҳам дуруст, вале як чиз аст. алоқаи асосии тамошобин ва ҳамзамон қаҳрамони барнома ин паҳлӯе ки ба махсусан ба тамошобин шавқовар аст, онро кушодан. вале мо имрӯз ҳаракат мекунем, ки аламон шояд тарафи манфӣ то якандуза, шояд тарафи мусби ҳамашро кушоем барои тамошобинон. кӯшиш мекунем. ман суханро зиёд намекунам ва оғоз мекунам аз саволи аввалин. Искандар Воҳидов, акаи Мухиддин, аввалан ба шумо аҳсан мегӯям барои офаридани филмҳои беҳамтоятон навистанд. балаga ҳама таъриф дигара. шумо ҳамчун коргардони ҷавон ояндаи синамои тоҷикро чӣ гуна дидан мехоҳед? ташаккур барои савол. ман мисли ҳама коргардонҳои ҷавон ояндаи синамои тоҷикро мехоҳам, орзуи синамогарони ҷавони тоҷикро дидан мехоҳам. чо мисли Голливуд мехоҳед, Болливуд мехоҳед ё ин ки як синамои муваффақи дунё. барои ин пеш аз ҳама талоши ҷавонон лозим аст. худаш синамо ин як ба маънои том ин як академия аст. дар таркиби синамо филмофарӣ ин чандин илмҳо ҳаст. гӯзнагӯед ки илми химия бадан физика ё математика. бибинед дар ботини илми синамо илми сценарийнависӣ ин як мактаби бузург, илми тасвирбардорӣ, илми коргардонӣ, илми актёрӣ, илми пардозгарӣ, илми равшандиҳӣ,
бале. бубинед нуқтаро гузоред. Ба як габи дигар дорам. Ҳамаи он чизое ки Муҳиддин номбар кардан дар Тоҷикистон коргардон ҳама ин корҳоро мекунад. бале бале барои ҳаминам мо бояд кӯшиш кунем ки ин илмҳоро хуб аз худ кунем ва орзуи мо синамои тоҷикро дар ҷаҳон ҳамчун як синамои муваффақ бубинем. ин тараққӣ додани рушд кардани ҳамин илмҳо аст ва ман мехоҳам оянда синамои тоҷикро як синамои муваффақи дунё бинам. мехоҳам орзу кунам ки ҳарчи зудтар мардуми мо бубинанд таърихи худашонро аз филмҳошон, ғурур доштану авлод доштану аз кадом хун будани худашонро на танҳо аз китоб балки аз синамои худ, ба мисли филм дар бораи Исмоили Сомонӣ, филм дар бораи Темур Малик, филм дар бораи Муқанна. оиди масъалаи таърихӣ ҳарф задед ва фикр мекунам ки мо интизор шуда метавонем рӯзҳои наздик ягон филми таърихиро дар бораи қаҳрамонони бузурги миллии мо. рӯзҳои наздик на, албатта гуфтам мумкин ки солҳои наздик. ба фикри ман ин орзуи ҳар як синамогари тоҷик аст ки ба ин бори вазнин даст занад. масалан бидуни ин орзу зиндагӣ кардан маъние надорад. давом метиҳем. Шариф ҷон, Шарифов ба мо менависанд: Муҳиддин, шумо аз синни чанд солагӣ ба ҳамин касб шавқ доштед? ҳанӯз мо мактаби миёна мехондем дар шаҳри Конибодом, дар назди театри давлати драми мусиқӣ ба номи Тӯфозили. дар назди театр ба вой расидаед? бале, дар назди театри давлати драми мусиқӣ ба номи Тӯфозили шаҳри Конибодом як студияи навраси актёрӣ таъсис дода шуд. мо синфи 9 будем. синфи 9 будем, яъне 15 сола будем ва азбаски завқ доштем, дарҳол ба он ҷо рафта аз кастинг гузаштем ва аз ҳамон айём оғоз карда шурӯъ шуд дар фазои ҳунарӣ зиндагӣ кардани мо. дар фазои ҳунарӣ зиндагӣ ва кардан. баъд аз 2 ним соли нақш офаридан дар назди театр, моро устоди мо Инусали Эргашев, ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, якҷоя 4 нафарро оварда ба донишгоҳи давлати санъати Тоҷикистон дохил намуданд ва аз ҳамон ҷо шурӯъ шуд фазои ҳунарӣ дар мо. яъне ки аз хурдиятон аз синни 15 солагӣ бо театр, бо кино бале ба вой расидед. беҳтарин. Парвиз Турсунзода, бори нахуст корро чӣ гуна оғоз кардед навистан ҳамчун коргардон? барои ба муваффақият расидан бо кадом формула бояд кор кард? мо аз овони донишҷӯӣ кӯшиш мекардем ки корҳои мустақилонаро зиёдтар кунем. вақте ки дар курси 4 таҳсил мекардем, дар назди Союз кинематографистои Тоҷикистон мактаби кӯтоҳмуддате бо номи Киносервис таъсис дода шуд ва мо яке аз аввалин хатмкунандаҳои ҳамин мактаб ҳастем ки дар он ҷо бо сардории ибтикори Сафар Ҳақдодов, раиси иттифоқи синамогарони Тоҷикистон ҳастанд, таъсис дода буданд ва аз ҳамон ҷо шурӯъ шуд вируси коргардонӣ дар мо. ва аввалин кори мо дар ҳамонҷо сирояти бемории шадид шуд. бале, бемории шадид. воқеан ҳам ҳунар ин бемории шадид аст. ва аввалин кори мо ин соли 2008 бо номи Разви этажизм буд, вале дар филми ҳунарӣ, ин филми Разви этажизм филми ҳуҷҷатӣ буд. дар филми ҳунарӣ вақте ки мо донишгаҳро хатм карда рафтем ба шаҳри Конибодом, аввалин кори мо ин соли 2010 Ормонҳо буд. Ормонҳо. Ман ин филмро тамошо кардам. бале, одам вақте ки як ба худаш мақсад мемонад ва чӣ музофот аст, чӣ як деҳа аст, куҷое набошад, коре ки бояд кунад, вагарна зинда монданаш ба гумон. яъне мо аввалин корамонро тахмин кардем ва гуфтем ки бояд кунем ва ин як коре буд ки мисли он ки ба майдони ҷанг меравию ягон иттилоот надорӣ аз он майдон ва хушбахтона баъд аз дастгириву дар пуштамон истоданҳои устодонамон ин филм наҷот дода шуд. филме ки масалан ҳирфаият надошт бо дастгири ин Ормонҳо. ин филм ба фикри шумо ҳирфаият надошт? бале, ин аввалин корҳо буд ва ба фикри ман асрори муваффақияти ҳар як инсон ин мубориза бурдан, меҳнатдӯстӣ. ман аз он хурсандам ки
барои сохтани ҳамин фазо имрӯз дар мамлакати мо имконият ҳаст. ман борҳо ба чандин рӯзноманигорон гуфтам ки имрӯз бисёр муҳим аст сохтани фазои синамо, пур кардани фазои фарҳангии синамо. барои он ки масалан дар маҳаллаи мо бачаҳо вақте ки кӯча мебароем ба футбол машғуланд. мебинӣ футбол бозӣ доранд ва ту ҳам бозӣ мекунӣ, рағбатат зиёд мешавад, шавқ пайдо мешавад. ё ин ки ман бисёр мушоҳида кардам, агар дар маҳаллаи ту як канал, як ҷойборе бошад ва ту барвақттар оббозиро ёд мегирӣ. ва ман баъзан ба дигар маҳаллаҳо мерафтам, он маҳаллаҳо бачаҳо аз мо 4 сол 5 сол калон буданд, вале оббозӣ карда наметавонанд. ин яъне чи аст? вақте ки Стивен Спилберг, яке аз коргардонҳои машҳури Амрико, синнаш 10 сола буд, дар кӯчаи вай, дар хиёбонҳои онҳо ҳар сол даҳҳо филмҳо ба навор гирифта мешуд ва онҳо дар фазои филмбардорӣ калон шуданд, мисли он ки ман ту дар фазои оббозӣ, шиноварӣ, бале шиноварӣ. яъне бисёр муҳим аст сохтани ҳамин фазо дар кадом сатҳе ки набошад. яки шароит бешва бояд ки бошад. бале фазо бояд бошад. имрӯз фазои чи аст? фазои падару модарои мо мегӯянд ки ту ҳуқуқшинос мешавӣ, ту иқтисодчӣ мешавӣ, яъне дастгирии ки ту бояд ҳунарманд шавӣ, бояд актёр мешавӣ. баъдан мегӯянд, баъдан нигоҳ мекунӣ ба намуди зоҳирии падару модарат, махсусан ба нигоҳашон нигоҳ мекунӣ, мегӯӣ ки не, ман актёр намешавам. яъне агар хел карда гӯем, агар фазои синамо бренд нашуда, яъне ки мақсади шумо низ дар он аст ки анамин вақти кино мегӯянд, одамон мисле ки худи ҳозир ҳуқуқшинос мешавӣ, бача мегӯянд, бо як ҳавас нигоҳ мекунанд, кинои тоҷик низ ҳамеша бренд шавад. ба фикри ман имрӯза масалан ҳар намуд филмҳо сохта шуда истоданд ва ҳамин фазоя имконият додан ҳам аз ҷониби давлат ҳамин аст ки бигзор озмоянд ва баъдан аз даруни онҳо пайдо мешавад. ва ман масалан бахусус дар филмҳомон кӯшиш мекунем ки мактаби актёрӣ нахонда бошад ҳам ба филм ҷалб кунем, то ин ки масалан вай агар тасаввур кун дар як маҳалла мегӯям ки ӯ ҷураи мо филм нақш офаридагӣ, дар филм бозӣ кардагӣ ва ҳамон овоза мешавад ва шояд аз даруни онҳо як бачаҳои муваффақ мебаранд ва мебинӣ ки оҳиста оҳиста масалан дар шаҳри Хуҷанд бо сохтани ҳамин филми Паймону филми 12 соли интизори филми Коса аллакай хеле падару модарон мехоҳанд ки фарзандонашон ба мактаби актёрӣ раванд ва аз байни инҳо ҳатман ёфт мешавад ки ба хориҷа равад, сафар кунад, бихонад ва дар байни ин ҷӯшу хурӯшҳои филмсозиҳо ҳатман гурӯҳҳое ёфт мешаванд ки мутахассисонро меоранд ва ҳамин гуна фазо сохта мешавад. то он замоне ки фазои синамо сохта намешавад, ман фикр намекунам ки оқибат мо филмҳои комил, филмҳое ки муаллифианд ба ҳамин мақсадҳо бирасем. муҳимтарин чиз ҳамин назарияи касби худамонро, назарияи чиноне ки дар оғоз гуфтем, академияе ки дар дарунаш чӣ қадар илмҳо дорад, инҳоро аз худ кунем. мо ба ғайр аз сохтани ҳамин фазо, ба ғайр аз худ кардани назария, ба ғайр аз таҷриба омӯхтан дигар роҳ надорем. мо бояд инро созем, ба кадом азобе набошад. он фазое ки шумо талаб мекунед айни замон барои Тоҷикистон аллакай фазои мубрам аст, зарури аст. бале ва умед баро мебандем ки нақшаҳои шумо дар амалияи ҷамъиятӣ амалӣ мекарданд. саволи навбатӣ Алишер Ҷураев менависанд: Мухиддин бародар ба қуллаҳои баланди санъат бирасӣ ва санъати тоҷикро ба ҳама машҳур гардонӣ, ба пеш ва фақат ба пеш нависанд. як таманниёт. ташаккури зиёд. агар ба пешгуфтанҳои тамошобин имрӯз набошад, фазои синаморо сохтан душвор аст ва ман фикр мекунам ки бисёр муҳим аст ҳамин шабу рӯз, ҳамин сол, ҳамин моҳ хеле муҳим аст ки тамошобинон низ синамогарони ҷавон, синамои тоҷи миллиро дастгирӣ кунанд. бидуни дастгирии тамошобин намешавад ин фазое ки ман гуфтам сохта. фаҳмам. нафари дигар Юсуф Ҷураев, акай Мухиддин навистанд: ба фикри шумо кинои тоҷик кай ба қуллаи баланди зарурӣ мерасад? навистанд. барои нақш бозӣ кардан дар филми шумо дипломи актёрӣ зарур аст? навистанд. надиди бо умеданд. бо умеданд. бале бисёр нафарон бо умеданд. ба фикри ман вақте синамои тоҷик дар арсаи байналмилалӣ муаррифигари худ мешавад ки анамин ҷавонон талош карда назарияи касбаи худашонро аз худ кунанд. бисёри вақт барои чӣ филмҳо муваффақ намешаванд, барои чӣ ба мардум наздик нестанд ин филмҳо? барои он ки мо ҳамин назарияи касбҳои худамонро хуб намедонем, касбияти
баланд надорем. ҳар як чиз илм дорад. Мактаби синемо лозим аст. Мактаби синемо мо бояд тан гирем ки имрӯз ҳамин мактаб рушд накардааст ва инро мардонавор тан гирифта бояд аз паи сохтани ҳамин мактаб шавем. Таҷрибаҳое ки масалан коргардонҳои машҳур доранд онҳоро биёрем, ҷавононро омӯзонем ва ҳамин ниятам дорем. иншоалло мешавад. ва дар хусуси иштирок кардан дар филм, дар бисёр филмҳои таҷрибаи тамоми дунё ҳаст ки ту маҳорат дорӣ бидуни диплом фақат маҳорат доштан лозим аст. Вале агар ту истеъдод он маҳората ба авҷ расондан ба дигар қобилияту чӣ масалан қобилияти масалан истеъдоди масалан қобилияти актерӣ аст, қобилияти пулёбӣ аст, пул кор кунӣ, ин қобилияту ҳам зарур аст. вай ба фазои созандагони филм мебиёяд, ба шӯъбаи тиҷоратӣ мешад, вале барои рушд кардани агар ҳар дуяшро тонед хуб, ҳам истеъдоди ҳунарнамоӣ ва ҳам истеъдоди дигар, истеъдоди пул ин хел ҳунармандону коргардонҳо кофта мегарданд. хуб ба ҳар ҳол ин шӯхӣ аст, вале агар шумо истеъдод дошта бошед пеш аз ҳар як филмро наварбардорӣ кардан кастинг мешад. Бале дарҳои мо боз аст ва дар тамоми филмҳои мо мисли шумо ҷавононе ки мактаби актериро нахондаанд иштирок мекунанд ва баъд аз иштирок кардан дар ин филмҳо ҳатман рафта боз мактаби актериро мехонанд. бале ман фикр мекунам аллакай шумо нақша доред ки як мактаби махсуси худро ҳам ташкил диҳед ки дар он намедонам ягон курсҳои кӯтоҳмуддат баргузор кунед. Бале бале мо нақшае ки дорем муассисаи давлати суғди синемо ба номи Комили Орматов, ин ҳамин таъсис додани мактаби кӯтоҳмуддати худ ва ба он даъват намудани коргардонҳое ки таҷрибаи бузург дунёӣ доранд, онҳоро даъват карданд ва ба он озод аст касе ки мехоҳад омада масалан коргардонҳои ҷавон, онҳое ки рағбат доранд метавонанд омада иштирок кунанд. масалан наворбардорҳое ки бисёр наворбардорҳои тӯймерафтагӣ мо ҳам орзу доранд ки масалан наворбардории кино касбиро ёд гиранд ва мо барои ҳамин гуна мутахассисоне ки орзу доранд ҳамин шароитро фароҳам оварем. медонед хушбахтӣ дар он аст ки мубориз ҷавонои мо хоҳиш доранд ки ҳамин соҳа рушд кунад ва хоҳиш бисёр чизи муҳим аст, вале акнун ба хоҳиши онҳо кӯмак кардан лозим ва дар Душанбе дар ҳар як шаҳру ноҳияҳое ки ҳаст як раҳбалади лозим ки ҳамин гуна мутахассисонро биёрад. ба наздикии санаи 12 июл нахуст намоиши филми муаллифи Мухиддини Музаффар бо номи 12 соли интизорӣ дар филармонияи давлатии ба номи Акашариф Ҷураев баргузор гардид ва мо хуҷози трейлери ин филмро тамошо мекунем баъдан ва суҳбатро идома хоҳем дод. филм дар асоси ҳодисаи воқеӣ ба навор гирифта шудааст. зан ҳамон гуна узви ҷомеа аст ки мард мебошад. муассисаи давлатии суғд синемо ба хостгории ту омадам духтарам. ман вайро намегирам. дили падаратон ин ҷарроҳиро бардошта наметавонад. маро азоб наде духтараки ҷон, розӣ шав. чӣ? сафар? ба куҷо? ба Россия. дар ҳамкорӣ бо телевизионҳои синемо ватанин тақдим ту зан ҳастӣ ва бояд ҷои худро донӣ. ман зани туам ва ҷои ман дар паҳлӯи ту аст. аз созандагони филми Паймон аз Россия занг задам. акоямро ҳабс карданд. 12 соли интизорӣ. ба гумонам ман хатогии даҳшатноке кардам. чунон кун ки ҳеҷ кас падару модари туро тағна карда натавонад. албатта дадаҷон. агар як гули ман қоқ шавад ку рост ба хонаи модарҷонат меравӣ. фаҳмидӣ? эй найрангбоз. дар коргардонии Мухиддини Музаффар. ҳар як инсон ду роҳ дорад. як роҳ қурбони таҳдир будан, дуюм роҳ шахсияти худро сохтан ва ғалаба кардан аст. духтур шудан хоҳӣ? аз хонаи ман даф шав. ба ман дар ҳар сурат донишгоҳро хатм карда соҳиби диплом мешавам. ҳеҷ чиз пеши роҳамро гирифта наметавонам. рӯзҳои наздик дар кинотеатрҳои кишвар. касофат! гумшав! арӯси бепой шудам! каме боз маълумот медодед барои нафароне ки
натавонистанд ки иштирок кунанд ва фикр мекунам дар бисёр минтақаҳо намоиш дода шуд ин филм. ва мегӯтед ки умуман филм дар бораи чи аст? боз ҳам равшантар менамудед. филм дар асоси қиссаи ҳодисаи воқеии як духтар ба навор гирифта шудааст. дар бораи он нақл мекунад ки як ҷавон духтаре бо номи Фаришта ҳанӯз дар синни 17 солагиаш бар зидди орзуву хоҳишҳояш волидонаш ӯро ба шавҳар медиҳанд ва ҳамагӣ пас аз 42 рӯзи хонадорӣ шавҳараш ба Русия меравад ва бо маводи мухаддир 11 сол аз озодӣ маҳрум мешавад ва ин духтар 11 сол қаҳрамонона шавҳарашро интизор мешавад. 11 сол. бале 12 сол чӣ мешавад баъд? 12 сол баъд аз он ки шавҳараш аз Русия бармегардад ҳамсари дигар мегирад. мебинем ки ин духтар як духтаре ки инқадар орзу хоҳиш дошт як мутахассиси тиб шавад, як духтури хубе шавад. ба мақсадаш мерасад? бар муқобили ҳамаи фишорҳои ҷомеа, бар муқобили ҳамаи рӯҳ афтодагиҳо ва чӣ гуна мубориза мебарад ва чӣ қадар вазниниҳоро паси сар мекунад. вақте ки ин духтар ба ман ин қиссаашро нақл кард як рӯзе дар нахустнамоиши филми Паймон, амихел буд ки вай фикр мекард ки ин мағлуб аст. мегуфт ман дигар зиндагӣ кардан намехоҳам. бо ман инқадар тақдир бераҳмӣ кард. ман гуфтам медони ту ғолиби, ту дар ин бозӣ ғолиби, медони ту қаҳрамоне. ва вақте ки ба хона рафтам ҳамон шаб фикр кардам гуфтам ки ҳамин духтар, рафтори ҳамин духтар метавонад як намунаи хуби духтари тоҷик бошад ки чӣ қадар тоқат кардааст. метавонад як қаҳрамоне бошад ки ба ӯ тақлид кунанд духтарон. ва баъд аз ин оғоз кардам ҳамин гуна қиссаҳоро асуд кардам. бо чандин зиёда аз садҳо вохӯриҳо гузарондем бо шӯъбаи кор бо занон. мо ин филмро интизор мешавем ки кай ба намоиши оммавӣ мебарояд. умуман биёед дар бораи то як андоза ин проблема аст, вале проблемаи калон фикр мекунам ки филмҳои тоҷикӣ тез дастрас намешаванд барои тамошобинон. чӣ сабаб ҳаст? бисёри одамон бисёр менависанд ки чаро ин филм намебарояд, барои чӣ ин филм намебарояд. филмҳои тоҷикӣ мо Голливудро дина баромад имрӯз тамошо кардаем. инро ман бисёр мешунавам. медонед ин воқеан ҳам яке аз масъалаҳои бисёр хубро бардоштем мубориз. яке аз сабабҳо албатта ҳуқуқи муаллиф. нафароне ки ба Мухиддин бисёр менависед ки кай филми 12 соли интизорӣ ва ман бо асабият менависам ки соли 2020 сабабаш ҳамин аст. ман бисёри вақт ба ин шаҳр ба он шаҳр меравам, бисёри бачаҳо мефаҳманд ки ман коргардон ҳастам, мегӯянд ки ҳамин барои чӣ ҳамин филмҳои шумо бисёр тез намебарояд. ман мегӯям ки шумо чанд даромадед? ман мегӯяд ман 40 сола шудам, як марди калонсо. ман гуфтам дар 40 соли умратон чанд сомонӣ барои рушд кардани тоҷик филм саҳм гузоштед? ҳам хеле нигоҳ мекунад як ҷиддӣ барои рушд кардани мағозаи фитафурӯшии ман хеле ҳайрон мешавад чӣ хел савол гуфта. барои филм солҳо вақт лозим аст ва ҳазорҳо пул сомон лозим аст ва мо дар зеҳнамон бояд ҷо кунем ки мо бояд барои рушд кардан ба хотири ман не, ба хотири Мухиддин не, ба хотири мубориз не, ба хотири рушд кардани синамои миллӣ саҳм гузоштанро мо бояд дар зеҳнамон ҷо диҳем. вагарна масалан тасаввур кунед филме ки 12 соли интизорӣ аст ба 264 000 сомонӣ маблағ сохта шуд ва вақте ки мардум ба кинотеатр намерава, вақте ки ақаллан 100 000 сомонӣ ҷамъ намешава, дар яке аз комментарияҳо навиштанд ки аку барои чи 2020 ба ман гуфтам ки бо умеди ки та наша рав барои рушди синамои миллӣ саҳм гузор. вай дар поёнаш навиштааст ки худат нафаҳмида мемонӣ ки як рӯз дар интернет филмат пайдо мешавад. ва баъд ман навиштам ки офарини туе ки ғорат шудани созандагони филмро интизоре. тамом дуо дода шуд. ман намедонам шумо ки ҳастед, вале нуқтаи равғанини сиёҳ монда шуд нисбати шумо. на масъалаҳои ҷомеаи моро фақат метавонанд фарзандои мо дар филмҳошон акс кунанд ва проблемаҳоро бардоранд. ҳеҷ як нафаре омада фазои синамои миллии тоҷикро сохта дода намеравад. ва ба ин ҳам мо синамогарони ҷавонон масъулем, ҳам
тамошобинон ҳам масъуланд ки нисбати тақдири созандаҳои филм, ҳамон филме ки мо якҷоя тамошо карда аз қисмати фариштае ки ҳар рӯз дар бари мо як ҳамсояи мо ҳамин гуна ба дард печидааст, хабардор мешавем дар пушти ин меҳнате истодааст. ин арзиш дорад. барои он ки мо интизор шавем ки филмҳои таърихӣ ба наво гирифта шавад, бояд ҳатман фикр кунем ки мо чӣ саҳм дорем. ҳар як нафари шаҳрванди азизи мо бояд фикр кунад ки ӯ барои сохтани фазои синемо чӣ саҳм дошт. баъд аз ин суханҳо якум ман худам меравам ба тамошои филм. рости гапро мегӯям, ман дар дигар намоишҳо будам, вале дар ин намоиш барои чи як рӯз намоиш дода шуд. моҳи сентябр иншоаллоҳ ки бозам намоиш дода мешавад. мо худи ҳозир бахш дорем. ин бахш пайвастагӣ дорад бо шумо, зеро медонам ки дар вақти навиштани сценария низ саҳми коргардон дида мешавад ва мо худи ҳозир аз ҳар гуна филмҳо якчанд порчаҳояшро интихоб кардем ва шумо мегӯед ки масалан мо дар ҷои муайян стоп мекунам, баъдан ба фикри шумо давоми ин сюжет чӣ гуна бояд шавад, шумо онро барои мо мегӯед. баъд то як андоза шарҳам медиҳед. омода ҳастед? сарвал нишон медиҳам, баъдан агар шумо вариант пешниҳод кардед, ман вариантҳоро ҳам пешниҳод мекунам, шумо интихоб мекунед. агар рост баромад як хол, рост набаромад ҳичи не. рафтем. бо диққат тамошо мекунем. ҷавонмард ҳамроҳи як духтараки зебо дар соҳили баҳр ҳастанд. рафтем. чӣ мешавад ҳозир ба фикри шумо? рафта истодааст ин нафар ва дар дасташ чӣ хеле дидем лампа аст. варианти якум, ӯ лампаро ба онҳо дода мегӯяд дигар аз хотир набароред. давида рафта истодааст ки лампаро гирад гӯяд ки ҳей ин лампаро. дуюм, лампаро ба сари яке аз онҳо мезанад, мошин 3 маротиба давр мезанад ва аз баландӣ меафтад. ва варианти сеюм, ӯ мехоҳад лампаҳои камасрафро ба онҳо фурӯшад. ин азбаски филми ҳиндӣ аст, филми муболиғавӣ, ба фикри ман мезанад. чӣ кор мекунад? Киро мезанад? Кадом вариант? амн яке аз нафара дуюм вариант лампаро ба сари яке аз онҳо шақа мезанад, мегӯяд ки барои чӣ лампочкаи камасраф истифода набурдед? шояд ман барои чӣ инро интихоб мекунам, барои он ки қувваи барқро эҳтиёт кардан лозим аст. мардак бисёр асабӣ аст, аз он ки қувваи барқ бисёр сар шудагааст. ба фикри ман вай аллакай чанд маратиба гуфтагиаст ки шумо бояд аз лампаҳои каммасраф истифода кунед ва ин ҳадди ниҳоя аст. ва аз ин ҳам дигар ӯ барои намуна шудан ба дигарон ки бояд ҳама кас назоратчи барқ аст. барои он ки дар оянда дигар ин хатогӣ нашавад, ӯ ҳамчун намуна инҳоро ҷазо медиҳад то ин ки дигарон дида тарсанду дигар лампаи истифода накунад ва дар буҷаи оилаи давлат саҳми худро гузоранд ва ин ҷазо медиҳад. сахттарин ҷазоро медиҳад. мебинем. صد درصد ولی ба фикри ман инҳо вариант дуруст интихоб ба фикри ман инҳо ҳамон агар хато накунам инҳо ҳамон ширкати лампабарорӣ ва ғайри каммасрафанд. порчаи навбатии дигар филм ва худи ҳозир шумо бояд муайян кунед ки давомаш чӣ мешавад. ин аллакай фикр мекунам дуртар меравем аз лампаҳои каммасраф. ин дигар филм аст. бале, ин филм дар бораи аккумуляторҳо аллакай. рафтем. ана чӣ мешавад ҳозир? вариантҳоро ман барои шумо пешниҳод мекунам. ӯ аллакай омода истод бо тапонча. варианти якум, аз мошин фаромада хуштоманашро мепаронад. кинои хуштоман ба бетмен. ё ки кинои человек хуштоман ба наздикӣ. идея аллакай барои шумо. рафтем. варианти дуюм, аз мошин фаромада бо тӯфангчаи обпошак мепаронад. салқин шуд ё ин ки не? рӯзҳои наздик дар чиллаи тобистон. ва сеюм, аз мошин фаромада бо тӯфангча ба чарх мепаронад, мошин ба болояш мепарад, тазаррӯ кунед. дар ҳамон ҳолат ӯ ронандаро бароварда наҷот медиҳад.
барои ман варианти дуюм писанд омад. Аз мошин фаромада бо тӯфангчаи обпошак метавонад. яъне ман бояд воқеияти онда интихоб кунам ё ин ки шумо бояд ки сюжаи аслиро пайдо кунед. ба фикрам сеюмаш аз мошин фаромада бо тӯфангча ба чарх мебарад шуф мошин бошад барои он ки дар байни кӯча истодааст ва ба фикри ман дар муқобилаш душманонаш истодааст ва вай мехоҳад ки вай хуштомани худро аз ҷинояткорон эҳтиёт карда истодааст, эмин дошта истодааст. варианти сеюм ва мефаҳмем ки дуруст аст ё ин ки не. рафтем. 100%. баболояш. ҳатто намеҷунбад. бибинед вай мошине ки хосияти вай дорад бозӣ дар осмон. филми бениҳоятам хуб будааст. хуб ман ташаккур мегӯям барои шумо. ҷавоби дуруст. ин бор дигар аз он шаҳодат медиҳад ки шумо филмҳои ҳиндиро бисёр тамошо кардаед. дар ҷавонӣ бисёр тамошо мекардем. вале филмҳои ҳиндиро нодида гирифта намешавад. филмҳои ҳиндӣ тадвингарҳои ҳинд, визуал эффект офарандаҳои ҳинд имрӯз дар дунё машҳуранд ва онҳо эътироф шудаанд аз ҷиҳати касбӣ. онҳо бисёр ҳам хуб техникаро истифода мекунанд. онҳо бисёр ҳам муаррифгари дунё шудаанд. инро инкор карда намешавад. хуб дар масъалаи жанр, дар масъалаи ҳал намудани саҳнаҳо ин албатта муболиға ҳаст, вале ҳамон муболиғаро ҳам карда тавонистан кори ҳар кас нест. касбият мехоҳад. бале, Дилафрӯз ба мо менависанд. оё филмҳое ки шумо офаридаед дар ягон кинофестивалҳои байналмилалӣ иштирок намудааст? иштирок менамоянд акнун. бале, мо чандин фестивалҳоро алҳол муайян карда истодем. бояд филми коса ба фестивалҳо пешниҳод шуданд. яке аз фестивалҳое ки пешниҳод шуда ин фестивали кушоди осиёи миёнагӣ дар Лондон аст ки бояд филми коса соли ҷорӣ моҳи октябр дар он ҷо иштирок кунад. филми паймон иштирок карда буд 2 сол қабл дар фестивали дидор. фаҳмам. нафари дигар ба мо менависанд. Баҳром Маҷидов. ман мехоҳам бо ягон хел кино нақш бозӣ кунам. ба мисли Терминатор, Бэтмен, Супермен ягон хел ҳамин киноҳоро созед, маро ба нақши асосӣ даъват мекардед, савоб мегиридед нависта. ҳамин гуна вақте ки филмро ба нақша мегирем, албатта кастинг мекунем марҳамат биёян. бале. филми Терминатор, Бэтмен ё ин ки ба монанди онҳо ба наздики шумо тамошо карда бошед. муаррифии калони филми Бэтмен ва ҳамзамон Супермен шуд. ин филмҳо аз лиҳози талабот яке аз филмҳои пешсафтарин ҳастанд ва дар кинотеатрҳо тамошобини зиёд доранд. албатта мактаби Голливуд ин як мактабе ҳаст ки ба ҳама корҳо қодир аст ва ҳама гуна қаҳрамонҳоро месозанд, таблиғ мекунанд ва ин гуна филмҳо маблағи зиёд ҳам ҷамъ мекунад. вале барои ин гуна филмҳо аввал мо бояд хеле таҷрибаҳо омӯзем. чанд медонед, масалан ман ҳама вақт мегӯям ки филм дар бораи Исмоили Сомонӣ, филм дар бораи Темур Малик ин зинаи масалан 15-ум аст. вале мо имрӯз зинаҳои аввал, дуюмро тай карда истодем. ҳарчи зудтар бояд мо ба ин кор оғоз кунем, мактаби синаморо таъмир кунем, хуб кунем, ба ҳамон рӯз бирасем. саволи навбатӣ. Далери Эмомалӣ. шумо заифии худро дар чӣ мебинед навистанд? ва саволи дуюм. ва аз қаҳрамонҳои таърих ба кӣ рӯбарӯ шудан мехостед? ман заифии худро дар он мебинам ки бисёри вақт нақшаҳои сахт мекунам барои кор кардан ва ҳамонро иҷро карда наметавонам. иродаи ман ба ҳамон нақшаҳое ки майнаам мекашад тоб оварда наметавонад. яъне заифии ман аз болои худ чӣ қадаре ки лозим аст медонам кор кардан, ҳамон корро карда наметавонам. қаҳрамони таърихие ки ман бояд рӯбарӯ шавам. ман агар як имконият бошад мехостам ки бо Темур Малик рӯбарӯ шавам. барои он ки яке аз қаҳрамонҳои дӯстдоштаи ман. хуб агар ман аз нақша ҳарф заданро баъд мебинам, вале орзуи ман ин филмро гирифтан аст. филм дар бораи Темур Малик, шиносномаи шаҳри Хуҷанд ва
агар рӯбарӯ мешудам бисёр чизҳоеро ки дар таърих маълумотҳое ки лозим асту нест аз худи ӯ мегирифтам ва ман барои чин қаҳрамонро дӯст медорам. дар вуҷуди ӯ ин қадар ғурури тоҷикӣ зиёд аст, ин қадар номуси тоҷик дар вуҷуди ин қаҳрамон зиёд аст, ин қадар вуҷудаш пур аз хоки кишвараш муҳаббаташ аст. ин гуна филмҳо ба фикри ман мисли обу ҳаво заруранд. таъсири як ин филм метавонад таъсири 10-солаҳо таърихи аскуб кардани мавутӯра ба як филм дар 1.5 соат инқадар энергия гирад, инқадар илҳом мегирад ки наметавонем ман ту дар даҳҳо китоб хонда ва инро бо ҷузъиётҳояш дарк карда. тасаввур мекунӣ имрӯз ҳам бояд мо бар муқобили ин фазои иттилоотие ки ба мо месозанд бояд истодагарӣ кунем. қаҳрамониҳои ӯ давра бояд дар дигар шакл дар ин давра ҳам бояд такрор шаванд ва ин гуна филмҳоро сохтан хеле муҳим аст ва ана ҳамин барои ҳамин муваффақиятҳо ба ноил шудан бояд имрӯз фазои синамои миллӣ сохта шавад, рушд кунад ва мардум ҳама якҷоя саҳм гузоранд барои он ки фардо фарзандои мо дар рӯҳияи Темурмалику Исмоили Сомонию дигар қаҳрамонон тарбия ёбанд, рафторашон сохта шавад. ташаккур мегӯям ман барои шумо ва ман танҳо мегӯям ки бисёри нафарҳое ки ба мо савол навистанд мақсади асосии саволҳои онҳо дар он буд ки барои муваффақ шудан дар ин ҷода ҳамчун коргардон ҳамчун актёр чӣ корҳоро бояд ба сомон расонид. як тавсияи касби шумо дар охир ба кулли нафароне ки дар ин ҷода мехоҳанд ки муваффақ шаванд. чуноне ки ҳамеша сарвари мамлакати мо пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон ҳамеша мегӯянд имрӯз дар ҳама соҳаҳои мо мутахассиси касбӣ намерасад ба маънои касбияти баланд ниёз дорад ҳама соҳаҳои кишвари мо. агар мо як ҷавоне бошем, тамошобинони азиз, агар коргардон набошанд, агар як устои машалан мошин дурусткун бошанд, бояд беҳтарин мутахассис бошад. ҳар як тибби мо агар ҷавон бошад, бояд беҳтарин мутахассис бошад. дар ҳама соҳа ниёз дорад ба беҳтарин мутахассис. агар ту деҳқони беҳтарин бошӣ, ҳатман дар деҳат соҳиби эҳтиром мешавӣ, ҳатман соҳиби нон мешавӣ, ҳатман соҳиби ҷамъияте мешавӣ ки ба ту эҳтиром дорад. барои ҳаминам ман тавсия медиҳам ки ҳар кас тамошобине ки ҷавононе ки бахусус тамошо мекунанд касбияти соҳаи худашон рушд додан ва ба сабр бошанд, тоқат кунанд, омӯзанд. дигар роҳ нест. ба ғайр аз омӯхтан дигар роҳи наҷоти миллат нест. мо бояд омӯзем, донем ва соҳаи худамон дар соҳаи худамон ба ҷамъияти худамон хизмат кунем. изҳори миннатдорӣ менамоям бозам ба ҳамаи онҳо нафароне ки фазои рушд кардани синамо саҳм мегузоранд, бетараф нестанд, ба ҳамаи он тамошобиноне ки ба кинотеатрҳо омада филмҳои моро тамошо мекунанд ва мо талош мекунем ки ба ин боварӣ сазовор бошем дар баробари кишварҳои ҳамсояе ки масалан талош мекунанд ки миллаташон рушд кунанд, мо ҳам сухане гуфта тавонем. ба ҳамин талош мекунем ки сазовор бошем ва ба ҷамъият хизмат кунем. беҳтарин суханҳо. ман дар охир бори дигар такрор мекунам ки имшаб меҳмони барномаи имшаб буданд коргардони шинохта Мухиддини Музаффар ва ман гуфтаниро дорам ки агар чунин нафарон, чунин шахсиятҳо дар рушди синамои тоҷик кор кунанд, саҳм гузошта истоданд, бениҳоят саҳми калон ва гуфта метавонем ки агар дар дасти чунин нафарони пеш аз ҳама соҳибкасб ва фидокори касби худ синамои тоҷик бошад, ман гуфта метавонам ки дили ман 100% неву 120% пур аст аз ин чиз ва ман барои шумо танҳо чӣ метавонам ки таманно кунам? муваффақият ва боз ҳам муваффақият. буд барномаи имшаб, бо шумо буд Муборриз Усмонов ва Мухиддини Музаффар. хайр. Имшаб Channel.